ғайр аз репу паркуру трейсери дар ҳаёту нақша аниқ дорӣ ки бояд чико кунӣ ане ки фақат видео батл реп ҳафта хабр балои дига ку мужик бори гавза гӯш кунем медони мара чӣ фоидасео зибо мехоҳам тра футболча кунам таға вақте ки асаби меша ранги кудако мешаи ман нафаҳмидам агар координатҳо дуруст бошанд мо амуҷа даем охӣ хай ҳоли мумкин хариду фурӯши ё ранги телефонбозорай мо бар вақти баъд омадем чӣ не байни халқ даво хӯрдани гандарест ки калонае ягон ҷои пинҳонӣ дан куҷода бошам фикр кар оли бе ҳохи вохирӣ иҷада нест не иҷада нест вохирӣ поён дай уна даромадгоҳи парковка я чӣ хиткнаки оригинал дорида ту амҷа бес ма медурам я мебинам чӣ гапай уҷа чӣ гна дорӣ не ма қадид мерам ту амҷа да бести хубтарай ма уҷа худам тоқа бояд бирам кӣ гуфтира медонӣ чӣ меша вақте ҷудо мешан касе мемра иями мемурдагӣ ма мешам барое ки ма бронежилет надорам ма татуировка надорам дастомда ма мускулом калон несе сари ма калай хаймайли сари тарам калай ма туда мечаспам барои ҳамин мегум хуб мешава агар ту амҷада бести ту агар қатима уҷа бираю тура яке бикшан ма хидма бахшида наметоним ба медонӣ ки ҳами чӣ хеле феъл дорум ма ира намехом ту да иҷа ҷои беҳтарин яке гап чапша ма чо кунам ма чӣ хетра файрод кунам овози мирғ хади кукарику кука куҷо шуди рику ҳами ба овози мирғ монандай ями ҷои слаби ма кӯдакӣ наметонам овози мирғ хади дод бизанам фаҳмидӣ агар зиндагӣ ма ами завис кунам ма значи душе трупам дунёя охири зиёдӣ халос мешава ва я сағираи сияҳ кам мешава ма намедонам мирғ чӣ хеле дод мезана барои мара фарёд кардан ту ягон дод задане дар кор нестай ё ки овози саг кардане дар кор нестай хита бисёр ғавнате простае ки сад нокиябилайна мегирӣ мада занг мезанӣ хоб гап нест ма камтар пас миём ждат кӯ я чӣ дига як тиру як нишон чӣ вақти бад бордаги той маждад дорам теска эне икиай хитишкам бахтом ма медонистам ма хитиш кардам ам давраш ки лӯйлиханем хуласкай хитишкам бардор телефончата бардор алё боб лӯйлихам наму хуласкай гуфтестай лӯйлихам наму хуласкай атра нашинидестам лӯйлихам наму хуласкай бовар кардед ин ҳафта отвечка ягон гап дошта бошен амҷода гап занед чӣ лӯйлиқа хуласкай ман медонистам ки лӯйлиқам нам хуласкай боб лӯйлиқам наму иш бо кияй и ҳамраи май